ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати ахбору мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Сулаймон Исломиддин. рӯзҳои 14-15 июни соли равон дар пойтахти ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе панҷумин саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мешавад, ки дар кори он иштироки роҳбарият ва намояндагони воломақоми зиёда аз 30 давлати ҷаҳон ва ташкилоту созмонҳои байналмилалӣ дар назар аст. Шаҳри бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё, ки дар он 27 кишвар аъзо, 8 кишвар ва 5 созмони минтақавию байналмилалӣ нозир мебошанд, соли 1992 таъсис ёфтааст. Машварати мазкур, ки имрӯз ба як анҷумани бонуфуз табдил ёфтааст, дар ҳалли мушкилот ва низоъҳо дар Осиё нақши муассир мегузорад. ҳадафи асосии ин машварат пеш аз ҳама густариши ҳамкорӣ бо роҳи таҳкими муносиботи бисёрҷониба барои таъмини сулҳ, амният ва субот дар Осиё, мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва хариду фурӯши одамон, густариши ҳамкориҳои тиҷоративу иқтисодӣ бо мақсади рушд ва суботи Осиё, мубориза бар зидди терроризм, ҳамкорӣ дар ҳама масъалаҳои марбут ба ҳифзи муҳити зист, пешгирии паҳншавӣ ва мунтазам бартараф намудани яроқи қатли ом, таҳияи тадбирҳои эътимодноки боварӣ дар ченаки башардӯстона, таҳкими эҳтироми мутақобила, якдигарфаҳмӣ ва таҳаммул дар муносибатҳои байни тамаддунҳо ба ҳисоб меравад. Машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ки манфиатҳои давлатҳои Осиё ифода мекунад ва дар ин ҷо яке аз аъзоҳои фаъол Тоҷикистон мебошад. Яке аз тамоилҳои рушди ҷаҳони муосир ҳам дар соҳаи сиёсат, ҳам дар соҳаи дипломатия, ҳам дар соҳаи иқтисодиёт ин ҳамгироӣ ёки интегратсия аст. Интегратсияҳои минтақавӣ. Ин интегратсия яъне ки ҳамкорие ки ин ташкилот дорад, ин манфиатҳое ки давлатҳои Осиё, аз он ҷумла мо ҳам яке аз ҷузъи таркиби давлатҳои шарқ ҳастем, Осиё ҳастем, хеле фаъол будан ин манфиати пешбурди яъне ки муаррифии Тоҷикистон, яъне ки ҳамкориҳо дар соҳаи бардоштани баъзе масъалаҳое ки дар асари ҷаҳон мешавад, ин хеле зарур аст. Чаро ки бисёр давлатҳое ки дар Осиё зиндагӣ мекунанд, ин иқтисодиёташон иқтисодиёти хурди кушод аст. дар мавриди иқтисодиёти хурди кушод муаррифӣ ва иқтисодиёти калони кушод фақат маҳз бо таври интегратсия ҳамкориҳо сурат мегирад. ҷониби Тоҷикистон дар муколама сулҳи умумӣ ва амният тавассути рушди устуворро ҳамчун мавзӯи раёсати худ интихоб намуд. Коршиносон мегӯянд раёсати ҷумҳурии Тоҷикистон дар машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё барои солҳои 2018-2020 эътирофи нақши муассир ва мавқеи созандаи Тоҷикистон дар таҳкими ҳамкориҳои минтақавию байналмилалӣ аст. На танҳо дар доираи ин машваратҳо фақат сифр ҳамкориҳо дар сатҳи сиёсӣ, дар сатҳи мубориза алайҳи терроризм, умуман таъмин кардани амният дасти ҷавонан дар ин минтақа мебошад, балки ҳамкории иқтисодӣ, фарҳангӣ ва илмӣ ҳам дида шудааст, ки ин хеле ба манфиати кор аст. ояндаи бузург дорад ин созмон. моҳи феврали соли равон дар шаҳри Душанбе ҷаласаи гурӯҳи махсуси корӣ ва кумитаи коршиносони кишварҳои ин созмони минтақавӣ низ баргузор гардида буд. Коршиносони кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё 5 самти ҳамкорӣ дар доираи ин созмони минтақавӣ ба монанди низоми сиёсӣ, муқовимат ба чолишҳо ва таҳдидҳои замони муосир, иқтисодӣ, башардӯстона ва муҳити зистро мавриди муҳокима қарор дода дар робита ба баргузории саммити сарони давлатҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба омодагии Душанбе баҳои баланд доданд. баъд аз чанд рӯз дар шаҳри Душанбе саммити сарони давлатҳо ва ҳукуматҳои кишварҳои аъзои машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё баргузор мегардад, ки дар кори он роҳбарият ва намояндагони зиёда аз 30 давлати дунё ва ташкилоту созмонҳои бонуфуз иштирок мекунанд. Абдуваҳоби Абдусаттор, Қурбонзода Баҳодур, Маъруфи Абдулло, Ахбор. айни ҳол омодагӣ дар шаҳри Душанбе барои дар сатҳи баланд гузарондани саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё ба таври назаррас идома дорад. Абдулҳамиди Назир аз рафти омодагии шаҳри Душанбе ба саммити панҷуми машварати ҳамкорӣ ва тадбирҳои боварӣ дар Осиё гузориш омода намудааст.
پایتخت جمهوری تاجیکستان شهر دوشنبه دوم سالهای صاحب استقلالی میزبان دهها چهاربینی‌های سطح جهانی بود. امروزها آمادگی‌ها به سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا به طور شبانه روزی ادامه داشته، شهرداری در همدستی با نهادهای مربوطه کوشش بران دارند که با تدبیرهای سازنده خویش تاجیکستان را در عرصه جهانی معرفی نمایند. این حال در دایره نقشه چهاربینی‌های تحریزی نموده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه با یک ذوق بلند زیبایی پرستی گلزارکنی همه کوچه و خیابان‌های پایتخت با مرام ادامه دارد. من همچون متخصص ساحه گلپروری من از سال 1987 تا امروزه یکمین مرتبه در پایتخت شهر دوشنبه من چنین کنسترکسیون که شما در گرد اطراف پایتخت می‌بینید این بار اول است. این در هر یک همین کنسترکسیون نه کم از 6000 8000 تا 15 تا 20000 دانه قوطی‌های گل‌های موسمی شناخته شده است و باز در آینده من چطوری که ما می‌دونیم امروز این انعنه اینه که رئیس شهر دوشنبه محترم استاد مالی پیش گرفته است، باز سال تا سال این زیاد می‌شود. امروز اگر ما در 7-8 نقطه‌های پایتخت دیده باشیم، در سال پیشین باز نه کم از 15-20 نقطه از همین کنسترکسیون نوی به نو تیار کرده آورده. من گلزاری پایتخت باز هم زیبا و آباد می‌گردد. به تاکید مسئولین تشبس‌های سبزکاری با یک شکل و اسلوب نو در تاریخ شهر دوشنبه بار اول عملی کرده می شود که دقت هر بیننده را به خود جلب می نماید. در تاریخ دوشنبه این گونه زیبا و دلکش کردن شهر توسط من همین گلدان هایی که آنها در خیابان ها و در کوچه گذاشته می شود این بار اول است و این با حسن دوشنبه زیبای ما با حسن زیادتی علاوه می کند که به خصوص آن چیزهایی که امروز ما می بینیم باعث زیباتر و دلکشتر گردیدن دوشنبه ما گردیده است. در هر یک این گلبان‌های بزرگ از 7 تا 15 هزار گل‌های رنگارنگ شنانیده شده است. این تدبیر باعث توجه نه فقط ساکنان بلکه مهمانان و سیاحان خارجی گردیده است. طوری آنها ابراز می‌دارند الکی این همه سازندگی و بنیادکاری‌ها سیمای پایتخت جمهوری تاجیکستان را کاملا دگرگون نموده است که از آبادکاری‌های شهرداری درک می‌دهد. شهر دوشنبه خیلی معقول است به من، شهر زیباست، شهر گل‌ها، یعنی به من خیلی معقول است. گلکاری‌ها، آبادی در شهر خیلی بسیار نغز است. همکارانمون بسیار هستند ازبکستان، با هم اتفاقانه با دانشجویان تاجیکستان میخوانیم و بگاهی ها به سیر و گشت بر اومده از صنعت بلند ساخته آماده کرده شدند و این گلکاری ها وقتی آدم میبیند به آدم تاثیرات زیاد میبخشد. آدم خود را بسیار نقص میکند. بعد از آن برگزاری سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا در شهر دوشنبه بار دیگر میتواند جمهوری تاجیکستان و تلاش و تشبس‌های جهانی اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان را در منطقه و جهان به طور شایسته معرفی نماید. زیرا در کار سمیت پنجم مشورت همکاری و تدبیرهای باوری در آسیا اشتراک رهبریت و نمایندگان والامقام بیش از 30 دولت دنیا و تشکیلات و سازمان‌های با نفوذ منطقوی و بین المللی پیش بینی شده است. تشکیل و در سطح بلند گذرانیدن این سمیت از هر یک نفر در حقیقت مسئولیت بلند و حس افتخار زیاد از وطن و وطنداری را تقاضا می‌نماید تا امروز و آینده تاجیکستان همچون دولت پیشبرنده سیاست خارجی در پای باز در منطقه و جهان باز هم معلوم و مشهور گردد. عبدالحمید نظیر، بهادر اسلام، قدم نورعلی، دوشنبه اخبار. برنامه اطلاعاتی اخبار را ادامه می‌دهیم. در ناحیه رشت با استقبال جشن 30 سالگی استقلالیت دولت جمهوری تاجیکستان بنیاد بیش از 140 انشاءات تعیینات گوناگون پیش بینی شده است. گزارش دیگولی محمود از ناحیه رشت. ساختمان بینایی ماموری اداره بایتوری در مرکز شهرک غرب ناحیه رشت هنوز 4 سال پیش آغاز گردیده. در این مدت بناکاران بنیاد تخانه و قسم ساختمان آشانه یکم انشاءات را انجام دادند، اما مشکلات اقتصادی باعث قطع شدن کارهای ساختمانی شد. اینک در اساس نقشه چاره‌بینی‌های حکومت جمهوری تاجیکستان بخشیده به افتخار جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی کشور عزیزمان برای ادامه کارهای ساختمانی مبلغ ضروری پیش بینی شده است تا بنای معموری در مهلت معین شده به استفاده داده شود.
ба гуфти масъулини иншоот корҳои сохтмонӣ аз рӯи нақшаи фармоишгар ҷараён дошта барои иҷрои корҳои боқимонда тамоми шароитҳои зарурӣ пурра муҳайё мебошад. имсол хушбахтона бо дастгирӣ бевоситаи ҳукумати ҷумҳурӣ ва кумитаи озуқаворӣ аз нав сохтмонаш барқарор шуд ва то имрӯз кор бисёр хуб ба роҳ монда шудааст ва мо ҳаракат дорем ки дар вақти муайяншуда бо сифати баланди сохтмонию меъморӣ ба анҷом диҳем. бинои маъмурӣ аз таххона ва ду ошона иборат буда айни ҳол коргарон дар ошонаи дуюм корҳои сохтмониро анҷом дода истоданд. аз рӯи лоиҳа бинои маъмурӣ дар маркази шаҳраки ғарм асосан барои фаъолияти бонизоми маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ ва маркази ташхиси бехатарии озуқаворӣ пешбинӣ шудааст то дар оянда коргарону мутахассисони идораҳои дар маҳал буда бо тамоми шароитҳои корӣ ва дигар таҷҳизоту озмоишгоҳ пурра таъмин карда шаванд. ҳамасола ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои рушду инкишофи ноҳияҳои кӯҳистон маблағҳои зиёде ҷудо менамояд то ин гӯшаи ватанамон боз ҳам ободу зеботар шавад. идигули маҳмуд, додарҷони мирзозода, барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. мегузарем ба мавзӯи дигар. бар асари ҳамлаи гурӯҳи силоватдастон ба як минтақаи аҳолинишини шаҳри монтеи мали қариб 100 сокини осоишта ба ҳалокат расида, даҳо каси дигар маҷрӯҳ шуд. тирпаронӣ дар шаҳри арбиндаи буркина фасо ба марги 17 нафар ва ҷароҳат бардоштани чанд каси дигар боис шуд. шаҳри хабарҳо аз хориҷи мамлакат. зимни амалиёти густурдаи кормандони сохторҳои қудратии ҷумҳурии исломии афғонистон дар минтақаҳои гуногуни вилоятҳои Нангарҳор ва Пактиё бар зидди гурӯҳҳои силоҳбадаст 43 ҷинояткори хавфнок маҳв карда шуда, даҳҳо ҳамаслаки онҳо захмию боздошт гардиданд. кормандони сохторҳои қудратӣ дар вилоятҳои мазкур ҷабҳа ва анбори яроқу муҳимоти ҷангии силоҳбадастонро нобуд карданд. ҳамзамон низомиён дар рафти амалиёт чанд минтақаи аҳолинишинро аз зери назорати гурӯҳҳои силоҳбадаст озод карданд. дар минтақаҳои алоҳидаи вилоятҳои Нангарҳор ва Пактиёи Афғонистон гурӯҳҳои силоҳбадаст маскан гирифтанд ки барои саркӯб кардани онҳо аз тарафи сохторҳои қудратӣ амалиёти қатъӣ гузаронда мешавад. гурӯҳи силоҳбадастон ба як минтақаи аҳолинишини шаҳри Мобтии Малӣ ҳамла карданд. дар пай ҳодиса 95 сокини осоишта ҷон бохта, даҳҳо каси дигар ҷароҳат бардоштанд. ҳамзамон 19 каси дигар бенишон шуданд. силоҳбадастон ба минтақаи аҳолинишин ворид шуда бераҳмона ҷониби сокинон аз эроқ оташ кушоданд. баъдан чанд бинои истиқоматиро оташ зада аз маҳалли ҳодиса фирор намуданд. ҳукуматдорони Малӣ иброз медоранд ки ба сокинони осоишта силоҳбадастони ҷудоихоҳи маҳаллӣ ҳамла карданд. хизматчони ҳарбӣ барои безарар намудани силоҳбадастон амалиёт мегузаронанд. ёдовар мешавем ки 1 январи соли равон бар асари ҳамлаи силоҳбадастон ба як деҳаи Малӣ 157 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар захмӣ шуда буданд. дар шаҳри арбиндаи музофоти сумми буркина фасо тирпаронӣ ба амал омад. дар натиҷа 17 нафар ҳалок шуда, беш аз 10 каси дигар маҷрӯҳ гардид. шоҳидони ҳодиса ба расонаҳои хабарии маҳаллӣ иттилоъ доданд ки силоҳбадасти номаълум бераҳмона ҷониби роҳгузарон аз яроқ тир холӣ кардааст. пас аз ҳодисаи тирпаронӣ ҷинояткор 3 нақлиёти боркашро оташ зада. то ҳозир шудани кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса, силоҳбадаст ба самти номаълум фирор кардааст. барои боздошт намудани ҷинояткор кормандони сохторҳои қудратӣ амалиёт мегузаронанд. дар яке аз конҳои ангишти қисми шимолу шарқии ҷумҳурии халқии Хитой резиши ҷинсҳои кӯҳӣ ба амал омад. дар натиҷа 9 нақбкан ба ҳалокат расида, 10 каси дигар бо ҷароҳати гуногун ба беморхона интиқол дода шуданд. ҳангоме ки нақбканон дар дохили кони ангишт машғули кор буданд, заминларза ба амал омада сабаби резиши ҷинсҳои кӯҳӣ дар нақб шудааст. кормандони хадамоти дахлдор барои наҷот додани 10 нақбкан чанд соат мубориза бурданд. дар атрофи пойтахти Нигерия шаҳри Абуҷа нақлиёти хурд ба нақлиёти боркаш бархӯрд. дар натиҷа 5 нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар захмӣ гардид. мувофиқи маълумоти расида, нақлиёти хурд ба самти муқобили ҳаракат дар роҳ баромада ба нақлиёти боркаш бархӯрдааст. тибқи иттилои кормандони мақомоти полис, аз сабаби вазъи бади роҳҳо дар Нигерия давоми 1 моҳи охир бар асари рух додани садамаҳои нақлиёт беш аз 100 нафар ба ҳалокат расида, даҳҳо каси дигар маҷрӯҳ шуданд.
дар муассисаи тиббии бемориҳои рӯҳии шаҳри Одессаи Украина сӯхтор сар зад. Дар натиҷа 6 нафар ба ҳалокат расида, 15 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Кормандони хадамоти наҷодиҳии беморон ва кормандони беморхонаро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. Сӯхтор дар болопӯши бинои беморхона ба амал омада, дар муддати кӯтоҳ ба масоҳати 500 метри мураббаъ паҳн гардидааст. Кормандони хадамоти оташнишонӣ барои хомӯш кардани алангаи оташ соатҳо мубориза бурданд. мувофиқи маълумоти пешакӣ, омили аслии ба амал омадани сӯхтор расиши кӯтоҳи ноқилҳои барқӣ арзёбӣ мегардад. дар минтақаи Манхэттени шаҳри Нью-Йорки, Штатҳои Муттаҳидаи Америка, чархбол ба фалокат дучор шуда, сабаби марги як нафар шуд. Ба гуфтаи шоҳидони ҳодиса, чархбол бо сабабҳои номаълум ба болопӯши бинои баландошона бархӯрда оташ гирифтааст. Дар робита ба ин, кормандони хадамоти дахлдор, сокинон ва мизоҷони бинои баландошонаро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. гуфта мешавад, ки дар бинои 54 қабата ба ҷуз манзилҳои иstiqomatӣ, меҳмонхона ва корхонаҳо низ ҷойгир аст. мувофиқи маълумоти пешакӣ, сабаби ба садама дучор шудани чархбол дар номусоидии вазъи ҳаво арзёбӣ мегардад. дар як қатор минтақаҳои аҳолишини ҷумҳурии халқии Хитой боришот ва фаромадани ярч ба амал омад. Бар асари офати табиӣ 6 нафар ба ҳалокат расида, садҳо манзили истиқоматӣ қисман ва бархе аз он пурра хароб гардид. Вобаста ба ин, кормандони хадамоти наҷодиҳӣ аз минтақаҳои зери хатари обхезӣ қарор дошта, аҳолиро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. аз обхезӣ бештар сокинони музофоти Цзянси зарар диданд. дар музофоти мазкур боришот ба 110 000 гектар заминҳои кишоварзӣ низ зарари ҷиддӣ расонд. офати табиӣ хатои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, ҳазорон нафар аз истифодаи барқ ва оби нӯшокӣ маҳрум монданд. туғёни об дарахтони зиёдро решакан карда, ба ҳаракати ҳама гуна нақлиёт дар роҳҳо халал ворид намуд. дар робита ба ин, ҳукуматдорони ҷумҳурии халқии Хитой аз сокинон дархост намуданд, ки аз истифодаи нақлиёти шахсӣ худдорӣ намоянд. барои бартараф кардани оқибатҳои боришоту обхезӣ, кормандони хадамоти дахлдор сафарбар гардиданд. дар истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Малмёи Шветсия, кормандони мақомоти полис як ҷинояткорро, ки мехост таҷҳизоти таркандаро ба кор дарорад, боздошт карданд. ҷинояткор мақсад дошт, ки дар истгоҳи роҳи оҳани шаҳри мазкур борхалтаи дорои таҷҳизоти таркандаро фаъол кунад. ҳаракатҳои шубҳаноки ҷинояткорро мусофирон пай бурда, бо ҳароси зиёд ба ҳар тараф пароканда шуданд. баъдан кормандони мақомоти полис ба маҳалли ҳодиса омада, ҷониби ҷинояткор оташ кушода, ӯро захмӣ карданд. дар бораи шахсияти ҷинояткор ва бо кадом мақсад ба миён овардани таркиш дар истгоҳи роҳи оҳани шаҳри Малмёи Шветсия аз ҷониби ӯ маълумот дода нашудааст. дар ҷазираи Суматраи Индонезия вулқони Синабунг хуруҷ кард. чангу хокистари он ба баландии 7 километр дар фазо паҳн гардид. вобаста ба ин, ҳукуматдорони Индонезия аз сокинон ва сайёҳон дархост намуданд, ки то масофаи 3 километр ба танураи вулқон наздик нашаванд. табибон ба сокинон тавсия доданд, ки ҳангоми гаштугузор дар хиёбонҳо аз ниқобҳои махсус истифода баранд. вулқони Синабунг яке аз вулқонҳои фаъоли Индонезия ба шумор меравад. ёдовар мешавем, ки 9 сол қабл бар асари фаворазании вулқони Синабунг дар ҷазираи Суматра қариб 12 000 аҳолӣ маҷбур шуданд, ки манзилҳои истиқоматиашонро тарк намоянд. дар минтақаи Манавгати Туркия тайёраи хурд ба фалокат дучор шуд. дар пай ҳодиса як нафар ба ҳалокат расида, 2 каси дигар ҷароҳат бардошт. ҳавопаймои хурд баъд аз чанд дақиқаи парвоз бо сабабҳои номаълум ба садама дучор шудааст. барои дақиқ кардани сабабҳои суқут кардани тайёраи хурд, кормандони хадамоти марбута фаъолият доранд. барои 800 нафар сокинони эҳтиёҷманди шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ дар шаҳраки Сайҳуни ноҳияи Бобоҷон Ғафуров тибқи қарори дахлдор заминҳои назди ҳавлигӣ ҷудо карда шуд, ки мақсад аз он таъмини аҳолӣ бо манзили зист ва беҳтар намудани шароити иҷтимоии аҳолӣ мебошад. гузориши Маҳмуд Аҳмадзода. мавзеи бунёди шаҳраки нави Сайҳун аз шаҳри Хуҷанд дар масофаи 9 километр ба самти шимолу ғарб ҷойгир буда, бо назардошти вазъи иқлим ва ҷойгиршавӣ барои бунёди шаҳри нав ва боғҳои интенсивӣ мувофиқ мебошад. 5 соли пеш бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба бунёди шаҳраки нав бо номи Сайҳун асос гузошта шуд ва дар асоси дастури роҳбари давлат барои азхудкунии даштҳои сомғори ноҳияи Бобоҷон Ғафуров корҳо вусъат гирифта, марҳилаи инфраструктури шаҳрак аз қабили таъминот бо оби полизиву нӯшокӣ, гузаронидани хатти ташноб, бунёди роҳҳо ва нерӯи барқ амалӣ гардида ба наздик аз 6000 оилаҳои эҳтиёҷманди ҳамаи шаҳру ноҳияҳои вилоят қитъаҳои назди ҳавлигӣ тақсим карда шуда, дар ин мавзеъ 601 гектар боғҳои нави анвои гуногуни мевагиҳо бунёд шудааст.
дар идомаи корҳои аз худкунӣ дашти сомғор имсол қарор оид ба ҷудо ва дастрас кардани қитъаҳои назди ҳавлигӣ ба 830 нафар сокинони эҳтиёҷманди шаҳрҳои Хуҷанд, Бӯстону Гулистон, Истиқлол, ноҳияҳои Бобоҷон, Ғафуров, Шаҳристон, Диваштиш, Кӯҳистони Масҷоҳ ва ноҳияи Айнӣ ба тавсиф расида, марҳилаи аввали қуръапартоӣ барои тақсими замини назди ҳавлигӣ барои бунёди манзил ба 400 нафар шаҳрвандон дар шаҳраки Сайҳун, қитъаҳои назди ҳавлигӣ дар асоси хулосаи комиссияи ҷамъиятии шаҳру ноҳияҳо ва оилаҳои эҳтиёҷманд, хизматчиёни давлатӣ, кормандони мақомоти қудратии мамлакат, омӯзгорони донишгоҳу донишкадаҳои олии вилоят, кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ, оилаҳои ҷавон, сокиноне ки дар минтақаҳои хавфнок зиндагӣ доранду ниёз ба манзили алоҳида доранд дода шуд. ин иқдому дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ боиси қаноатмандии сокинон гардида изҳори миннатдории хешро ба пешвои миллат баён намуданд. то ин ҷониб дар хобгоҳи донишкада истиқомат мекардам ҳамроҳи оилам ва имрӯзе қитъи замине ки қитъи замини назди ки ба мо дода шуд ин як тӯҳфаи бебаҳо барои ман ва аҳли оилам мебошад. дар назар аст ки рӯзҳои наздик боз ба 430 нафар дигар шаҳрвандони эҳтиёҷманди шаҳру ноҳияҳои вилоят қитъаҳои назди ҳавлигӣ ҷудои дастрас карда мешавад ки ин то андозаи вазъи оилаҳои эҳтиёҷманд ба манзили зистро беҳтар мегардонад. маҳмуд аҳмадзода, Дилшод Юсуфӣ, Вилояти Суғд барои барномаи ахбор. давоми солҳои охир аз ҷониби олимони соҳаи кишоварзӣ дар натиҷаи анҷом додани корҳои селексионӣ зиёда аз 20 намуди тухми зироати ғалладонагиҳо офарида шудааст ки дар шароити имрӯза қонеъкунанда нест. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон ва Баҳодури Истам. дар ҷараёни кори семинар як қатор масъалаҳои муҳими агротехникаи парвариш ва тухмипарварӣ, диверсификатсияи зироатҳои ғалладонагиҳо, киштгардонҳои кӯтоҳдарави илман асоснокшуда ва ғайра мавриди баррасӣ қарор дода шуданд. мо олимон ба деҳқонон тарзи кишти зироатҳои лӯбиёгӣ, меъёри кишти зироатҳои лӯбиёгӣ ва аҳамиятнокии зироатҳои лӯбиёгиро ба деҳқонон фаҳмонда додем ва олимони шуъбаи селексия ва агротехникаи зироатҳои лӯбиёгӣ 8 нав ихтироъ карданд дар давраи истиқлолият. дар қисмати амалии семинар олимони соҳа таъкид доштанд ки ҳарчанд майдони кишт зиёд карда шавад ҳам агар кишоварзон бо тухмии хушсифат таъмин набошанд ва агротехникаи парвариши он дуруст ба роҳ монда нашавад, рӯёнидани ҳосили баланд ғайриимкон аст. солҳои охир алоқаи хуби хоҷагидор бо олимон буд ки ҳосили ғалладонагиҳо зиёд шуда истодааст. аз он ҷумла дар ноҳияи Дангара хоҷагӣ деҳқонӣ Муҳсинҷон, Сангак Сафаров, Сомонҷон ҳар сол бо олимони институти зироаткорӣ алоқаи зич дошта тухмиҳои беҳтарин ба даст оварда дар қитъаҳои худ корида ҳосили баланд бардошта ба дигар минтақаҳо мефурӯшанд. ба иштирокчиён усулҳои истифодаи технологияи муосири парвариш, аҳамияти зироати ғалладонагӣ ва татбиқи дастовардҳои илмӣ, пайванди илм бо истеҳсолот ба таври васеъ шарҳ дода шуд. вобаста ба зироат аз 50 то 300 килограмм нитрогени озод ҷамъ мекунанд ки барои пешнакишт ҳамчун муҳим аст барои зироатҳои андакиш мекардагӣ. дигар аҳамияти зироатҳои лӯбиёгӣ дар он аст ки ҳамчун манбаи сафеда буда онҳо аз ҷиҳати иқтисодиям манфиатнок ҳастанд. дар шароити имрӯза бояд олимони соҳаи кишоварзӣ тавассути вусъат бахшидани корҳои селексионӣ, тухмиҳои серҳосил ва ба хушкӣ тобоварро пешниҳод намоянд. мақсади гузарондани семинар омӯзиши технологияи парвариши зироати ғалладонагӣ, ба роҳ мондани тухмипарварии онҳо, муаррифии навъҳои нави гандуму ҷав, наск, нахуд ва пайванди илм бо истеҳсолот мебошад. Нуриддини Қурбон, Баҳодури Истам, Неққадами Нуралӣ барои барномаи ахбор. идомаи барномаи тилотии ахбор. таъмини амнияти озуқаворӣ яке аз 4 ҳадафи стратегияи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб рафта, дар ин самт дастовардҳо назар расанд. лағш аз ноҳияҳои кишоварзии мамлакат ба ҳисоб рафта, дар самти фаъолияти кишоварзон картошкапарварӣ мебошад. Самандар Искандарзода гузориш медиҳад. дар ноҳияи лағш дурнамои кишти картошка дар мавсими ҷорӣ 2800 гектар муайян шуда буд. хоҷагидорони кишоварзони ноҳия бо пуштибонӣ аз сиёсати муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти таъмини сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввалу аз ҷиҳати экологӣ тоза, бо меҳнати содиқона ва талошҳои пайваста дурнаморо барзиёд иҷро карда, то имрӯз дар масоҳати 3114 гектар кишти картошка гузаронидаанд.
дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ бошад масоҳати кишти картошка 4174 гектарро ташкил медиҳад. ба даст овардани муваффақияти бештар, афзоиш додани истеҳсоли маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ва қонеъсозии талаботи бозори истеъмолӣ аз ҳадафҳои аслии кишоварзони ноҳияи Лахш дониста мешавад. дар баробари интихоби тухмии мутобиқ ба муҳити зист ва ҳосилдеҳ, омилҳои дигари асосии рушд бахшидани соҳа ва ба даст овардани ҳосили баланд дар истифодаи усулҳои пешқадам ва риояи қоидаҳои илман асосноки парвариш дониста мешавад. барои ба гардиши кишоварзӣ даровардани заминҳои бекорхобида ва зиёд намудани майдони кишт аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Лахш низ дар партави сиёсати муваффақонаи роҳбарияти давлат ва ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ роҳандозӣ карда шуда, хоҷагидорону кишоварзон пайваста дастгирӣ меёбанд. ҳамин аст ки талошҳои сокинони ноҳия барои зиёд намудани майдони кишт ва истеҳсоли барзиёди ҳама гуна маҳсулоти ниёзи аввал рӯз то рӯз бештар мегардад. дар сурати зиёд кардани майдони кишт ва ба даст овардани ҳосили дилхоҳ метавон сокинони мамлакатро бо маҳсулоти истеҳсоли худию аз ҷиҳати экологӣ тоза таъмин ва дар самти расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ қадамҳои устувор гузошт. ҳамзамон дар баробари сокинон ва хоҷагидорону кишоварзони ноҳияи Лахш дар ин ноҳияи кишоварзии мамлакат дар тобеияти агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон беш аз 300 гектар замин мавҷуд аст ки дар ин мавзеъ низ натиҷаҳо назаррас буда, хоҷагидорон барои ба даст овардани ҳосили дилхоҳ истифодаи техникаи муосири соҳавиро ба роҳ монда ба таври дастаҷамъона фаъолият доранд. то санаи 9 июни соли равон дар ин мавзеъ дар масоҳати 200 гектар картошка кишт карда шуда, ҷиҳати боз ҳам васеъ намудани майдони кишт корҳо бо суръат ҷараён дорад. дар баробари кишти маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ дар ноҳияи Лахш боғпарварӣ низ рӯз то рӯз рушд бахшида мешавад. айни замон масоҳати умумии боғоти ноҳия 413 гектарро ташкил медиҳад. танҳо дар мавсими сипаригашта дар ноҳия 67 гектар боғи нав бунёд карда шуд ки дурнамо 60 гектар пешбинӣ шуда буд. ҳамчунин 15 гектар боғҳои кӯҳна барқарор карда шуданд. дар талу теппаҳо ва заминҳое ки солиёни зиёд бекорхобида буд, давоми солҳои охир боғҳои намунавӣ бунёд шудааст. дар оянда низ хоҷагидорони ноҳияи Лахш бо мақсади афзун намудани дастовардҳои истеҳсолӣ, гирифтани ҳосили баланд, ба шуғл фаро гирифтани мардум, ғанӣ намудани бозори истеъмолӣ ва содироти маҳсулоти кишоварзӣ бо роҳандозии тамоми имконоти мавҷуда дар асоси дастуру роҳнамоиҳои роҳбарияти давлату ҳукумати мамлакат амал намуда, ин соҳаи муҳими хоҷагии халқро рушд медиҳанд. Самандар Искандарзода, Меҳрӯзи Ҷумъа, Раҷабалӣ Маҳмадалӣ аз ноҳияи Лахш барои барномаи иттилоотии ахбор. хоҷагидорони шаҳри Конибодон вобаста ба имконият кӯшиш мекунанд майдони киштро васеъ ва ҳаҷми истеҳсолотро баланд бардоранд, вале норасои оби полизӣ дар ин самт монеа эҷод месозад. гузориши Садриддини Сироҷдин. дар шаҳри Конибодон пахтакорӣ ва боғдорӣ бештар рушд намудааст. дар асоси нақша имсол дар ин шаҳр бояд 6000 гектар пахта кишт карда мешуд, вале кишоварзон кӯшиш карданд ин навъи зироатро аз нишондод бештар кишт намоянд. дар ин шаҳр наздики 4500 хоҷагии пахтакор ба қайд гирифта шуда, раванди парвариши пахта пурра аз рӯи тавсеяи мутахассисони соҳа ба роҳ монда мешавад. байни қатор ба коршусоз ҳозир қариб 9000 гектар байни қатор ба кор шуд. имрӯз пага тамом мекунем ягоне. боз ҳам бештар ба роҳ мондани кишти пахта бонна муҳим ва ҳатмӣ дониста мешавад, вале баъзе мушкилот аз ҷумла норасоии об дар ин самт монеа пеш меорад. боз ҳам бештар кардан лозим, локин баъзе шароитҳо масалан танқиси об мешавад. аввали боҳор агар об мӯътадил омада истад, мо албатта заминҳои сари вақт дар охирҳои феврал аввали март аз оби яъне захиравӣ монда аз об мебурорем, ба кишти навам тайёр мекунем. яке аз сабабҳои асосии норасидани об мешавад. дар шаҳри Конибодон 15 адад пойгоҳи обкашӣ мавҷуд аст ки аз он 6 ададаш барои обёрии заминҳо ва боқимонда пойгоҳи дренажӣ мебошад. аз масоҳати умумии заминҳои корами обӣ ки 24807 гектарро ташкил медиҳад, 7500 гектараш тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ мешавад. соли равон камобӣ мушоҳида гардид. طبق اطلاع امسال از کانال کرانی فرغانه به مقدار 11% و از دریای ایسفره 6% کم آب گرفته شده است. مسئولان اداره بهداشت زمین و آبیاری شهر از آن تأسف دارند که بعضی استفاده برندگان آب مبلغ استفاده آب پالیزی را پرداخت نکرده به مقدار کلان قرضدار میباشند. تا امروز قرضی اساسیاتی استفاده برندگان آب و دیگر خوجگی‌ها در نزد اداره دولتی بهداشت زمین
810,000 سامانی‌ро تشکیل می‌دهد. در شهر کنیبادان باغ تاکپروری نیز به طور گسترده رشد نموده است و حاصلی از باغات جمع‌آوری می‌شده بیشتر کارکرد و سپس به بازار استعمالی داخل و خارج کشور انتقال داده می‌شود. در این شهر دو کارخانه کارکرد میوه خشک از جمله جمعیت دارای مسئولیت محدود میوه کند با اقتدار 1200 تن و جمعیت دارای مسئولیت محدود کندکا با اقتدار 3000 تن فعالیت می‌کنند و با موسم امسال پورا آماده می‌باشند. غیر از این در این شهر یک کارخانه کنسرو براره این هم باشد جمعیت سهامی پوشیده کنیبادان فعالیت می‌کند. به نقشه گرفته شده است که سال 2019 از طرف جمعیت دارای مسائل مواد میوه کند در حجم 250,000 تن از طرف کارگاه کندکا در حجم 30,000 تن کارکرد کرده شود میوه خشک و از طرف جمعیت سهامی گشاده کنیبادان به نقشه گرفته شده است که به مقدار 1000 عدد قوطی شرطی محصول استحصال کرده شود. طلبات کارخانه‌های مذکور از حساب باغ‌های حدود شهر که 12,000 گکتار بوده از آن حاصل دهنده‌اش 7,200 گکتار را تشکیل می‌دهد پورا قانع کرده می‌شود. امروزها جمع‌آوری حاصل ادامه داشته تا به امروز از باغ‌های این شهر به مقدار بیش از 1000 تن زردآلو جمع‌آوری گردیده است که قریب 500 تن تر و تازه و باقی مانده با اصول معاصر خشک‌کننده شده سپس صادرات کرده شده است. بینندگان گرامی در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار با پایان می‌رسد. برایتان بهترین خوشی زندگی را تمنا دارم.